ассалому алайкум ба бонувони тоҷик ва апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин. Шуморо ба кор даъват мекунам. Кор аз хона набаромада ба воситаи телефонии дастии онлайни фабелик мебошад. Ман оиладор, соҳиби 3 фарзанд, айни замон хонашин, коригари компанияи фабелик мебошам. Ҳамаи шумо бонувони азизро дар ҳамин компания даъват мекунам. Мо берун намебароем, борфурӯшӣ намекунем. ин чизе ки шумо фикр мекунед тамоман дигар аст. Шумо дар хона нишаста ба воситаи телефонии дастӣ дар компанияи давлатӣ кор карда маоши қонунӣ мегиред. Марҳамат, шумо низ нависед. номерҳои ман дар рӯи экран гузошта шудааст. чӣ нофаҳмо бошад, бо хубтар карда мефаҳмонам. дар куҷо буданатон муҳим нест. хоҳ дар Русия, хоҳ дар Тоҷикистон, хоҳ дар дигар давлатҳо. дар мо регистратсия бепул, дарс омӯзиш бепул. кӯмак ҳам мекунам. тарзи усули корро меомӯзонам. шумо ҳаракат кунед, ман тонистам, шумо ҳам метонед. марҳамат, нависед. боқӣ саломат бошед.